мария ном дорад ва дигар як уштури оддӣ нест. ҳамон вақт ғайриоддӣ шуд ки ғалабаи дастаи хорватияро бар англия дар даври ниманиҳоии ҷоми ҷаҳон пешгӯӣ кард. кормандони боғи ҳайвоноти шаҳри душанбе ки шоҳиди пешгӯии мария буданд бар қобилияти уштури худ бовар карданд. акун ҳис кардани масалан ягон чиза пешгӯю дар кардани ҳамаи ҳамуди ҳайвон бисёр ҳассосанд. дигаргуниҳои иқлима пеш аз одам ки шӯрш баланд пеш аз вай ҳамуна намедонам ба кадом қудрате ва ё пеш аз мо ҳис мекунанд. ин уштури модина 12 сол дорад ва онро соли 2009 аз узбекистон оварданд. нигаҳбонон мегӯянд мария аз дигар уштурҳои боғи ҳайвонот фарқ мекунад. та ду сар уштури хонае ки дар муассисаи давлати боғи ҳайвонот ҳаст, ҳамин уштури мария фаъол назар ба наринаш фаъолтар аст, ором не фаъол аст. масалан дар вақти аз рӯи назорати масалан чандин сол шуд кор мекунем мебинем дар вақти масалан хӯрок пешкаш мекунанд ё ки хӯроки донагӣ ё ки алаф пешкаш мекунанд ҳама вақт вай пешдастӣ мекунанд. ин навбат ҳам мухлисини футбол гирди мария ҳам ҷамъ омаданд то барандаи ҷоми ҷаҳонро бидонанд. мария бар ин аст ки фаронса дар бозии финалӣ хорватияро мағлуб месозад. ба ин пешгӯяш на ҳама розиянд. ма боварӣ дорам ки чемпиони ҷаҳон хорватия мешавад. аз оғози сабқати ҷоми ҷаҳон то ҳол 3 пешгӯии мария рост баромадааст. танҳо 15 июл овоне ки дастаи хорватия бо фаронса бозӣ мекунад мефаҳмем ки то кадом дараҷа ин уштури чолок ва шӯх воқеаҳоро пеш аз вуқӯъ медонад.